тоҷикистон чаро мансабдоронро вазифадор намуданд ки даромадҳояшонро эълон кунанд? тоҷикистон маълумотнома барои хонандагони синфи якум 180 сомонӣ. ҳокими Андиҷон як базми бошукӯҳро ташкил намуд. чӣ тавре ки Радиои Озодӣ хабар медиҳад, ҳукумати Тоҷикистон шаклҳои нави эъломияҳоро дар бораи даромад ва амволи ходимони давлатиро қабул кард, ки онҳоро ӯҳдадор мекунад даромадҳои аз фаъолияти илмӣ, эҷодӣ ва омӯзгорӣ, даромад аз амволи ба иҷора додашуда ва замин, даромад аз замини шахсӣ ва ғайраро нишон диҳанд. қонуни дахлдор дар охири моҳи июл қабул карда шуд. қаблан мансабдорони тоҷик дар эъломияҳои андоз аз даромади худ танҳо нишон додани маош, ҳуҷра, хона, замин ва нақлиётро талаб мекарданд. аз соли 2004 шурӯъ карда ходимони давлатӣ вазифадор ҳастанд, ки ҳар сол то аввали моҳи апрел ба мақомоти андоз дар бораи даромадҳо ва манбаъҳои асосии онҳо ҳисобот диҳанд. дар эъломияи вазъи моликият, ғайр аз амволи ғайриманқула ва нақлиёт, мансабдорон ӯҳда доранд шумораи чорво, паррандагон, пасандозҳо, фулусҳо ва сангҳои қиматбаҳоро нишон диҳанд. аммо қайд карда мешавад, ки ходимони давлатӣ дар эъломия фулусҳои қиматбаҳо, агар онҳо аз 203 000 сомонӣ кам бошанд, инчунин пасандозҳо аз 58 000 сомонӣ кам бошанд, метавонанд нишон надиҳанд. мушоҳидон қайд мекунанд, ки дар ҳар кишваре ки режими ҳукмравоӣ ҳукмрон аст, ки Тоҷикистон аз зумраи онҳо мебошад, эъломияи ҳатмии даромади ходимони давлатӣ расмияти соф буда, ҳадафи он эҷоди симои синфи ҳукмронии ростқавл мебошад. барои касе пӯшида нест, ки тамоми амволи онҳо, ки тавассути пора ва ғоратгарии маблағи мардум ба даст омаданд, аз ҷониби мансабдорон ба номи хешовандон ва дӯстонашон сабт шудааст. дар пасманзари интихоботи қарибулвуқӯи президентӣ, ки 11 октябр баргузор мешавад, ва мавҷи нави тазоҳуроти оммавӣ дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил алайҳи режими ҳукмравоӣ, режими Раҳмон тамоми кӯшишро ба харҷ медиҳад, то норозигии мардумро пешгирӣ кунад ва қарорҳоеро мебарорад, ки дорои хусусияти худнамоишдиҳӣ мебошанд. аз квартираи хизматчони давлатӣ ма як духона мешавад. хон ҳам кор кун, ҳам зиндагита пешбар. бо ман назорат мекун. ширкати домоди президент Раҳмон аз рӯи мардуми Тоҷикистон миллионҳо даромад ба даст меорад. чӣ тавре ки сомонаи Ахборком иттилоъ медиҳад, дар арафаи буҳрони иқтисодӣ дар Тоҷикистон, ширкати Фароз, ки ба домоди Раҳмон Шамсулло Соҳибов тааллуқ дорад, барои хонандагони синфҳои ибтидоӣ маълумотнома бо нархи 180 сомонӣ тартиб медиҳад. волидайне, ки фарзандони онҳо имсол ба синфи якум мераванд, шикоят мекунанд, ки танҳо барои маълумотномаи тиббӣ аз онҳо 180 сомонӣ талаб карда мешавад. пизишкон шикоят мекунанд, ки чунин нархҳои баланд аз ҷониби ширкати Фароз, ки ҳоло лабораторияҳои тиббии саросари ҷумҳуриро дорост, муқаррар шудааст. пеш аз он ки ин тиҷорат ба инҳисори ширкати Фароз табдил ёфт, яке аз чунин маълумотномаи тиббӣ ҳамагӣ 10-15 сомонӣ арзиш дошта буд. аз ҷумла қайд карда мешавад, ки ин маҳз фурӯши маълумотномаҳо мебошад, зеро лабораторияҳои тиббии ҷумҳурӣ аз ҷиҳати воқеӣ имкони санҷиши 200 000 кӯдакро надоранд. барои гирифтани маълумотнома кӯдакро ба назди духтур бурдан шарт нест. барои волидайн лозим аст, ки ба бемористон биёяд ва маблағи муқарраршудаи 180 сомонӣ андози ҳатмии ширкати Фарозро пардохт намояд. ба гуфтаи шоҳидон, маълумотномаҳо аллакай бо муҳри зада шуда дар мизи духтурон гузошта шудаанд. Хотя они последовательно старались не оглашать истинных владельцев Фароза, но ёдрас мекунем, ки ҳуқуқи додани маълумотномаҳо барои дохил шудан ба мактаб соли гузашта ба ширкати Фароз гузашт. қаблан он 78 сомониро ташкил мекард. тибқи иттилои Радиои Озодлик 16 август ҳокими вилояти Андиҷони Ӯзбекистон Шӯҳрат Абдураҳмонов ба муносибати 19-солагии духтари хурдияш як базми бадахлоқона ва боҳашаматро ташкил намуд. инчунин навори видеои мувофиқ аз макони ҷашн
низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд. дар маросиме ки нимаи дуюми рӯз дар назди ҳавз дар саҳни ҳавлии хонаи шахсии раиси вилояти Андиҷон оғоз ёфт ва то бегоҳ идома ёфт. шумораи меҳмонон аз 30 нафар зиёд иштирок доштанд. овозхон Муниса Ризаева ва дигар ҳунармандон, ки махсус аз Тошканд даъват шуданд, барои меҳмонон баромад карданд. мувофиқи навори видеоие ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст, дар анҷоми зиёфат мансабдор ба духтараш нақлиёти нави тамғаи Равон Гентра, ки бо арзиши 138 миллион сӯм, яъне $13500 амрикоӣ, дар салонҳои УзАвтосаноат нархгузорӣ шудааст, тӯҳфа намуд. тибқи маълумоти Вазорати молия, барои соли 2019 дар Ӯзбекистон маоши як вакили халқ ва сенатор $1,560,413 сӯм, тақрибан $150 ва маоши ҳокими вилоят бошад $1,899,783 сӯмро, тақрибан $190 ташкил мекунад. нашршавии навори видеоӣ аз базмгоҳ дар байни сокинони Андиҷон эҳсоси хашму ғазабро ба бор овард. ёдрас мекунем, ки ин аввалин ҳодисаи нашри сабтҳои навори видеоӣ ки мансабдорони воломақомро бадном мекунанд нест ва ин сабтҳо чун қоида аз ҷониби намояндагони гӯён ҷавонони тиллоии Ӯзбекистон, яъне фарзандони воломақом нашр карда мешаванд. ёдрас мекунем, ки дар соли 2019 наворҳои видеоӣ зиёфате, ки дар он овозхони маъруфи рус Полина Гагарина ва духтари президент Мирзиёев ширкат варзиданд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардида буд.